Не ки агар шумо одами дуруст бошеду ниятатон тоза боша, шумо худованд албатта сафед карда мебарорад. Ман ин чиза Қуръон бахондам. ҳазрати Иброҳима аз даруни алоҳ баровардан. Вақте тӯҳматаш кардам, аз даруни алоҳ гузашт. Намурд ку. ҳазрати Юсуфа зиндон кардан. Гузашт ку, намурд ку. Барои ҳама вақт ҳазрати Моисея. Ман чизҳое ки хондагӣ ки будам, ман бисёр мехондам ин чизҳо, ман фаҳмидам ки агар ки ман дар пеши Худованд тоза бошаду, ниятам тоза бошаду, ниятам фиребгарӣ, дурӯғгарӣ набошад, лични интересам набошад, мана Парвардигор ёрдам мекунад. Фақат ёрдам аз Худованд талаб кардам, меҳнати ҳалол кардам. Қарор интихоб кардам ки ман серавно ҳамин пули ҳамин мардума кор карда гардонда метиҳам. До последни копейка. Барое ки ин пула гардонда тиҳад, ман баъзе чизҳоро фурӯхтам. Пул нарасид. Хайти ҳамин 200-300 ҳазор имущество фурӯхта додам. Дигар пул нест. Дигар чиз нест фурӯхта ман тиҳам. Сони барои ин оила қат рафта кор кардани хеле пул гардонда наметавонед. Баъд рафтам ман чӣ кардам? Рафтам ману бо номи рафиқом, номи ҳамкором аз 4 та банк аз Қазоқистон, Қирғизистон кредит гирифтам ман. Магазини спортивни одежда кушодам 2009 ба. Спортивни одежда, парфюмерия. 36 та магазин кардам 1 сол ба. Конца концов бизнес калон шуда рафт. Инвестиция бисёр дар кор шуд, ва аренда, зарплата хурдан асар кард. Ва ман пул наёфтам ки ва содержать кунам. Куму расширять кардам ба. Риск расширения привел к распылению. Анами дар 1 сол 36 магазин ин осон нест. 5таш дар Тоҷикистон буд, дигарош дар Қазоқистон, Қирғизистон ҳар куҷо буд. Сони чӣ кор кардам? Маҷбур шудам, ман фаҳмидам ки маҷбур шудам маҳкам кунам, ман ба осонтар аст чим бо қарз гирифтан. Чунки бо қарз гирифтан, бо вазми шуда рафтам мегирифтам. Вақте ки ман маҳкам кардам 2009 ман ахираш маҳкам кардам декабр ба. Нигоҳ кунам $493,000 бо қарзҳо зиёд шуда. Болошба шуда. 2010 ба ин кор клиника ба вложить кардем, химчистка вложить кардем, диски вайба типография вложить кардем. Ман пул надорам. Бо ин қарз мегирам, аввал қарз мегирам ки хеле карда бизнес сохтан дар кор. Дига илоҷигаш нест. Инам 2010 тамом шуд, не ки фақат чи қарзҳо зиёд шудам. Бо 2011 ман нигоҳ кунам, таги 3 миллион шуд аз қарзҳо. Чунки мышление должника формировать шудаги. Ягона коре ки ман карда метавонам қарз гирифтан. Дига ҳеҷ ҳунар нест. Чунки шумо он кор карда одат мекунед. Ҳамин лабом ин проектта мегирам. Кунҷитам хориҷтам, персам хориҷтам. Чӣ коре кунем? Ахир қарзҳои нав ба пайдо мешавад. Баъд ман фаҳмидам ки шабу рӯз кор кардани ман бефоида. Шабу рӯз меҳнат кардани бефоида. Чунки ҳамон стратегияи ман хато. Ҳамон фаҳмиши ман хато. Проблема бизнеса не. Нигоҳ кунед, пур аст гостинисие ки даромад дода мекунад. Ман гостинисаро проиграт кардам. Типография пур пул дода аст. Ман проиграт кардам. Детская клиника ман проиграт кардам. ин мазмун аёне надорад ки ман беақлам ё ки бефаросатам тамоман. Ин мазмун аёне дорад ки ҳамон муддатда майни сари ман правильная стратегия сохтан наметавонам. Ва ман фаҳмидам ки ин майни сар хати, ин ақлу илм хати, ман ин проблемаро ҳал кардан наметавонам. Ба рафиқам пул гирифтам, хондан сар кардам. 3 сол хонда кор кардам, профессиональное знание бизнеса. Бибинед, аз соли 2007 то 2010 3 сол, таки нисби 2011 мисол кунед. ҳар шабу рӯз кор кардам, меҳнат кардам, кор мекунам, ҳамин ҳаракат карда ки бизнес месозам, нашуд. Фақат қарзҳо зиёд шуд. Аз 2011 ман фаҳмидам ки не, аз болои худам кор кунам, ман ҳаётам дига карда метавонам. Хондан сар кардам, профессиональное знание бизнес. То 2014 ҳамин қарзҳо ман буд кардам. Да 3 соли дигар. Да, 3 сол. Аз 2014 то ҳамин рӯза 6 сол ман 24 та компания сохтам. Бо ёрдами Худованд. Ҳамин Парвардигор дастгирӣ мекунад. Агар ки ман қарзҳом намебуд, бо бисёртар месохтам. Чунки аввали кортон ман қарзҳо намемонад кор кардан. Ҳамин камакак пули кор мекунед ва шабу рӯз телефонтон мекунад, зиқтон мекунад. Ман 17 бор милиса ба додам. 3 бор ман аз саҳна омада гирифта бурдам милисана. Ман дарс дода истода будам, омадан аз саҳна гирифта бурамдам. Нигоҳ кунед, тарих пештон ман 200 та 300 та одам истода. Мебиёд мегӯ ки ин мошенника, мегӯяд аз саҳна мебаранд. Барои ман я пережил всё то, что можно было пережить. Унижение, страдание, қарз, долги. Чӣ чизе ки ҳамин ҳаёти одам ба сахтӣ мебиёрад, ман сарам гузодам чиза. Бандиташам, рекатёрашам, ҳамаша. Барои ман фаҳмидам ки ҳаёти чӣ хеле карда аз ин чизҳо буромаданам дар кор. Ман ҳеҷ ки ба такягор набуд. Ки ба такя мекунӣ? Ман падару модари пулдор надорам. Ягон та амак ё тавои министр ё кас надоштам ки ман ба ёрдам кунам.
фақат такя ба Худованд, меҳнати ҳалол. Медонистам ки дил ният тоза бошад, меҳнат ҳалол бошад, як рӯз на рӯз Худованд роҳи наҷот мед. То есть он оправдывает тебя, если ты правдивый.